ассалому алайкум. имрӯз мехоҳам барои шумо мактуби як хоҳарро бихонам. бо диққат гӯш кунед, иншааллоҳ ки хело таъсирбахш аст. ассалому алайкум. ман Марик ҳастам. дар ширкати тиҷоратии котиба коргузор шуда кор мекардам. азбаски бакоратамро айёми синфи 8 хонданам аз даст дода будам, нотарсона ба шикори мардони серпулу сарватманд низ машғул мешудам. оддитар карда гӯем фоҳиша будам. падару модарам ҳангоми 2 сола буданам аз ҳам ҷудо шуда буданд. ҳар кадоме зиндагии худро дошт. модарам рус буду падарам тоҷик. баъди ҷудошавӣ модарам бо марди русе издивоҷ намуда ба Қазоқистон рафт. ман бошам бо бибии модариям дар хонаи 4ҳуҷрагии серҷиҳоз бе камбудӣ ба воя расидам. бибиям ба 70 даромада бошанд ҳам то ҳол табиби бачаҳо шуда кор мекунанд ва даромади хуб низ доранд. ман ҳам донишгоҳро хатм намудаам, аммо аз рӯи ихтисосам кор кардан нахостам. ростӣ аз кӯдакӣ касе маро насиҳат накардааст ва нагуфтааст ки ҳиҷоб пӯш ё ба даргоҳи Парвардигор ибодат намо. худам ҳам намедонистам ки мутааллиқи кадом динам. на кофири мутлақ будаму на мусалмони комил. рӯзе ба корхонаамон муҳосиби наве ба кор омад ва як дидан ошиқи ин ҷавонмарди зебо шудаму нақшаи бадом афтодани ӯро кашидам. аммо тамоми санъатамро ба кор бурдам, вале нашуд. ӯ тарафам ним нигоҳе ҳам накард. аз раиси ширкат ки ошиқи зорам буд, барои як шаби ҳамхобагӣ ба ман то $1000 медод. дар бораи муҳосиб пурсидам. ӯ дар ҷавоб насиҳатомез гуфт: Марик, ҳоҷиро ба ҳолаш гузор. ӯ аз авлоди эшонзодаҳои бузург асту ҳеҷ гоҳ ҳаромӣ намекунад. баъд вай зану фарзанд дорад. ту чӣ, зану фарзанд надорӣ? пурсидам аз раис. дорам, аммо ман дигараму ҳоҷи дигар, посух дод раис. орзуи оғӯши эшонбачаи зебо оромам намегузошт ва рӯзе наздаш даромада ӯро ба гап гирифтанӣ шудам, аммо ӯ ба як тамкини хоса гуфт: хоҳарҷон, аввал баданатонро пӯшонед, баъд назди ман дароед. рӯзи дигар либосҳои маҳкам пӯшидаму дар сарам рӯймол баста наздаш даромада ба ӯ изҳори ишқ кардам. ҳоҷӣ бепарвоёна иброз дошт ки ба ишқи ман ниёз надорад, чунки зани зебо ва фарзанди солим дорад. тӯли 1 моҳ ҳар рӯз ба ӯ изҳори ишқ мекардаму ба хорию зорӣ ба пояш афтода ашк мерехтам, аммо дили ӯ гӯё аз санг буд. мане ки дар умри 22 солаам чандин мардро дида, онҳоро чун ҳайвони ромшуда бозӣ медорондам, ошиқ шудам. ба хотири ишқи эшонзодаам сатрпӯш шудаму намозхон. ба ягон мард гап намезадам, аммо ишқи покам беҷавоб монд. моҳи рамазон даромаду дар умрам аввалин бор рӯза гирифтам. чун оддати ҳаррӯзаам субҳи барвақт ба утоқи кории ҳоҷӣ даромада, аз ӯ хоҳиш намудам ки зани қуръонхонеро ёбад, то ки наздаш ин китоби муқаддасро биомӯзам. аввалин бор дар нигоҳаш хушбахтиро дидам ва ӯ девори оҳанини тамкини худро шикаста бо табассуми зебо иброз дошт. баъди кор туро назди ҳамсарам мебарам, аз ӯ меомӯзӣ, гуфт ҳоҷӣ. бегоҳ ҳамроҳи ҳоҷӣ ба хонааш рафтем. ҳавлии бо шукӯҳу дарахтзор, наҳарчаи кабуде аз зари кати чӯбини кандакорӣ мегузарад. ба тамошои ҳавлӣ овора омадани бонуи чодарпӯшро надида мондам. ассалом, хуш омадед, гуфт зани ба пешвози мо баромада. биби Соро: ин кас марҳабо, ҳамкори мо мехоҳад Қуръон омӯзад, гуфт ҳоҷӣ. аз кӯдакӣ ҳама маро Марик мегуфтанд ва ин қадар хушоҳанг будани номамро акнун фаҳмидам. 6 моҳ
назди биби сорои соҳиб ҷамолу хушахлоқ қуръон омӯхтам ва аз бисёр паҳлӯҳои дини мубини ислом бохабар гаштам. он муҳаббати доштаам нисбати ҳоҷӣ ба як меҳри фарзанди падарӣ мубаддал шуд. қиссаи ошиқшавиамро ба биби соро нақл намудам. ӯ ба ханда гуфт ки медонад. ҳайрон шудам ки чӣ гуна ӯ рашқу хусуматро аз дилаш ронда ба ман меҳрубонӣ кард. ҳайрон машав марҳабоҷон, ба мо аз кӯдакӣ меомӯзанд ки гардани шайтонро шиканем, афзуд ӯ. ҳоҷиро бародар хондам. дар ин байн бибиам аз сактаи қалб фавтиду танҳо мондам. ҷои корамро иваз намуда муаллима шуда аз таҳти дил кор мекардам. роҳам якто буд, кор хона. корҳоямро ба сомон расонда сари ҷойнамоз менишастам. баъд аз 2 соли шиносоиямон бо биби соро маро барои бародари занмурдааш хостгорӣ намуд. маъракаи хоксоронаи ороста зани шавҳардор шудам. аз ин воқеаҳо 7 сол сипарӣ мешавад. имрӯз ман ҳамсари марди сарватманде ҳастам ки 6 бор хонаи худоро зиёрат намудааст ва 2 бор ман ҳамроҳаш будам. 2 духтарак ва 2 писараки зебо дорам. духтаронам бошад аз зани фавтидаи шавҳарам ҳастанд. боз моҳи рамазон фаро мерасаду ман сайди мусалмон шудани худро ҷашн мегирам. аз шумо низ шунавандагони азиз илтиҷо мекунам ки чизе мехоҳед аз худо хоҳед. ӯ раҳмону раҳим аст. бандаашро ноумед намесозад. ӯ раҳматан лилоламин аст. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.